салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. Духтарако расветкои ниномон набуд овардем. Аллакай қариб ҳама рангша дорем. Электрика бутам ҳастай духтаро. Ҳозир дар охири барнома вай дар замин адели нишон метиём. 3 метр духтаро 180 сомон, қариб 2 пачка санг расхочитаге духтаро. Нархшон ба ранги худаш фасонай. Дидин? Дизайни нави мо духтаро. Расветкош ки набошанд бо овардем бо айсар навор кардан нишон метиём. Зарди тилоча духтаро. Рангшинос нестами ранганомша намегум, не кабута мегум, березови се ранг мешавад. Коричневи бардови духтаро, баъд сангошон хамилён, сангошон сангои простой пластмасс нест духтаро. Сангои оригинали тозаи хамилёни якум сортай. Не хеле сабзи салатови, закия цвет дорем, фиолетови. Ина духтаро буни ранги дигар, не зарди руша. Ина духтарако касе конкретни харидораи марҳамат ватсап дар рӯи экран ҳаст. Фақат ватсап қати кор мекунем. Хоҳиш мекунам духтаро звонок прамои занг назанен. Ватсап дар нависен, телеграмам дорум духтаро, метавонед телеграм дар нависен. Тарзи доставка расияра пирра када дар ватсап мефаҳмонам. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед.